комиссияи байналмилалии озодиҳои мазҳабӣ дар арафаи сафари вазири умури хориҷии амрико ба душанбе дар бораи вазъи озодиҳои динӣ дар тоҷикистон як гузориш пахш кард. муаллифони гузориш мақомоти тоҷикистонро барои талошҳои назорат бар фаъолиятҳои мазҳабӣ танқид карда аз ҷон керри хостанд ки ин масъаларо бо мақомоти тоҷик матраҳ намояд. комиссияи байналмилалии озодиҳои мазҳабӣ мамнӯъ шудани фаъолияти ҳизби наҳзати исломӣ, боздошти ҳудуди 200 фаъоли ин ҳизб ва иддаоҳо дар мавриди истифодаи шиканҷа дар қиболи афроди боздоштшудаи ҳинитро аз ҷумлаи талошҳои Тоҷикистон унвон кардааст. дар ҳамин ҳол ба навиштаи нашрияи Вашингтон Пост котиби давлатии Амрико дар ҷараёни суҳбаташ бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон аз таъқиби намояндагони исломии сиёсӣ хушдор додааст. Амрико аз Тоҷикистон хостааст ки аз фишори афзоянда болои пайравони дини ислом ва таъқиби намояндагони исломии сиёсӣ худдорӣ кунад. ба навиштаи Вашингтон Пост ин мавзӯъро Ҷон Керри, вазири умури хориҷии Амрико, дар суҳбати рӯзи 3 ноябраш бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар миён гузоштааст. ӯ гуфтааст: амрико аз талошҳои Тоҷикистон барои саркӯби гурӯҳҳои террористӣ ва ифроти ҷонибдорӣ мекунад, аммо мехоҳад ин муборизаҳо бо риҳои ҳуқуқи башар ва озодиҳои динӣ анҷом бишавад.